Алейкум, бародарон. Не дихтаи Душанбе гуфта будан, iPhone 13 Pro камера ки iPhone 13 Pro нархиш 1700 сомоне. Бачаҳо, 20 то овардем, ду донаи гашт мондаге. Дихтаракҳои Душанбе гуфта будан, камера ки нем ду тай камера мекунем, ду тай 20 то овардем, ду донаш мондаге. Нархиш 1700 сомоне. Дихтаракҳои Душанбе оз ҳама инам хеле истифода бурдусе. Дуюм соата сортои зур шаина, дихтарако, тамошо кунен. Ози мода даштаги, ози ҳамаам хеле истифода бурдусе. 1800, 1700 метам, не ду таш мондаге, кадом бигира, оптом нарх метам, бачаҳо. Видеои любой модел телефон ҳаста, лайкора бизане, чи модел дар кунад, Душанбе си да сума партоен. Вилояти Хатлон доставка бесплатная, 25 шаҳр на вилояти Хатлон доставка бесплатная. Бачаҳако, лайкора бизане, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия ҳамаи модел телефон ҳаста. Шаҳри Қурғонтепа, телефонбозори кӯчаи Баҳор, магазини Акай Сабҳон. Бачаҳо, любой модел iPhone 11, 12, 13, 14, ҳамаи модел ҳаста. Чи модел дар кунад, дар комментария бинависем, видеои оянда дар канал фур метам. Номерои мо 907 89 18 18, 28 шаҳр ноя вилояти Хатлон доставка бесплатная, Душанбе ҳам доставкаш мекунем. Ина, бачако, тамошо кунед, састаишон нав навай, чёткия. 20 овардем, бачаҳо, буд шидагия, тамом шидагия. Ина меёра, кадом бигира, чёткий бада. Ина ози ҳамаам хеле истифода бурдиса, дуюм сорт буд кардагим. Бачаҳо, бия ки тайгаш монда, кадом бигира, успеть кина. Мақсад имуспига бо дер меяда бур. Ина, бачаҳо, тамошо кунед. Номерои мо 907 89 18 18. Шумо телефони сӯхтагӣ дорем, шикастагӣ дорем, биёрем, болои шутен мешавай хелеам. Бачаҳо, тамошо кунед. На.